бо ифтихор қадам мезанад. ҳамтақдиронаш ӯро раис мегӯянд. марде ки то 3 соли пеш танҳо буд, ҷое барои рафтан надошт ва ба касе лозим набуд, ин ҷо сарпаноҳ ёфт. вақте ки дар берун нисбати худ беадолатиро мебинед, тӯҳмати бутонро мебинед, бовар кунед, зиндагӣ шум мешавад одам. хонаи пиронсолони деҳаи Батоши шаҳри Турсунзода. ин макон барои ҳудудан 200 солманди бекасу танҳо хонаи умед шудааст. бошандагони ин муассиса гирди ҳам меоянд. бо ҳамдигар аз рӯзҳои хубу хуши зиндагии худ қисса мекунанд. онҳоро сарнавиштҳои гуногун ва дар охир танҳоӣ ин ҷо маскун кардааст. ва мо аз сарнавишти яке аз онҳо қисса мекунем. валихон, сокини 67-солаи шаҳри Душанбе. дар оянда шояд ки баримад. биё ба зиндагӣ дар ин ҷо одат кардааст. ӯро 3 соли пеш бекасиву бехонагӣ бошандаи хонаи пиронсолон кард. ҷои зану фарзанд ва азизони дигарро дар хонаи солмандон барои ӯ ҳамтақдиронаш пур кардаанд. ба ман намерасад дидору падару модар, дидору он бародароне ки бале бале. валихон бо ҳасрат аз шурӯи шикаст дар зиндагии гузаштаи худ нақл мекунад. замоне хушбахт буд. ҳанӯз хеле ҷавон буд ки соҳиби зану фарзанд ва хонаву ҷои кор шуд. марги фарзанди дуюм дар батни ҳамсар сабаби ҷудошавии ӯ аз зани аввал буд. сабаби аз дунё рафтани фарзанди ман он аст ки оилаи ман бо ҳамроҳии ҳамсояш барои обгирӣ ба берун мераванд. дар ошёнаи сеюм фавқулода сатили об ғалтида ба шикамаш мезанад. ҳамин сирро аз ман пинҳон кард. рости гап дили ман монд аз зиндагӣ. ҷудо шудам, пас рости гап дар азобу уқубатҳои вазмин дучор шудам. баъди 20 сол дубора издивоҷ кард. ба нақли ӯ зиндагӣ бо ҳамсари дуюм ҳам зиёд тӯл накашид. ҳарчанд мегӯяд то ҳанӯз ҳамсояҳо ба зиндагии хонаводагии онҳо ҳасад мебаранд. худашон мегӯям мо шуморо ёд мекунем, доимо мепурсем. мегӯм хай чӣ бо охе? мега шумо мега бо фалони оиладор шидед, сарчаша калон кардед. дар баробари рафтани ҳамсарон 2 манзили зисташ ҳам дар Душанбе аз даст рафт. ягона духтараш аз ҳамсари аввал берун аз кишвар аст. бародарон суроғаш накарданд. вақте як пирамарди бекасукӯй ва ба касе нолозим шуд, зиндагӣ дар хонаи пиронсолонро ихтиёр кард. вақте ки ба чашмони худам дидам, ин ҳолро дидам, ман худам ба худам гуфтам ки биё ман танҳо зиндагӣ кунам дар ҷои ҷамъият. дар ҷои ҷамъияти маҳрумхона умрамро гузарондам. биё ман танҳо зиндагӣ кунам. валихон миёни бошандаҳо ба қавли раҳбар ва ростшунави ҳамтақдиронаш аст. дар суҳбатҳояшон аз арзишҳои инсониву муҳаббат дар хонавода мегӯянд. бо шахсоне шинос будум ки ин мард фарзандояшро дар инистон хононд, ба воя расонд, хона харида дод, мошин харида дод. вақте ки падарашро оварда дар ин ҷо партофта рафтанд, меомаданд, хабар мегирифтанд. вақте падараш ба беморӣ дучор шуд, дигар наомаданд. бо наздикӣ ҳамин бародар вафот кард. мо вая бо мадади роҳбарияти хонадони пиронсолон ашурали буризода бо ёрдамаш бурда гурондем.
ҳамчун мусулмон ҷаноза кардем. Лекин баъди вақте ки фарзанде ки аз тарафи падар некиё мебинад, нисбати падар рафторои ношоям мекунад, бовар кунед дигар зиндагӣ шумуд мешавад. вақте пайвандон аз инҳо даст мекашанд, давлат зери паноҳи худ мегирад. дар тоҷикистон 7 хонаи солмандон вуҷуд дорад ки дар онҳо бештар аз 1000 нафари маъюбу бесаробон ба сар мебаранд. мо хӯрдем худо ёд гардон. Дунё ба тинҷи саломати арзани сери пурятия. ҳарчанд шароити бошандаҳо дар хонаи солмандон то ҳадде фароҳам аст, аммо пинҳон намекунанд ки муҳаббати наздикон барояшон намерасад. хеле шумо мебинед мазорро мебинед ку ман яхел шабо ашк мерезад аз чашмам. ин бисёрам вазмин аст. ҳанӯз чашм бароҳ аст. ӯ медорад рӯзи азизонаш ба суроғаш меоянд. ӯ ин чордевори танҳоӣ дар хонаи солмандонро тарк ва канори пайвандон орзуҳои дидашро амалӣ мекунад.